Ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷи. Чихелем бардро созен хубен саломатиётон хубай настренотон соза. Имрӯз мо бекортар шудем барои шуморо бо як навори пачка дигар тайёр кардем, неки бисёр видеои хубай бардро. Як замин астай бардро нархиш 44000 сомон ай. Бовар ки замини хубай ҷои соз дай 44000 сомон замин ай. Ва гуфтабдем ки хонаҳои арзон биё бардро як хонаи дига астай 50 сотиқ замин ай нархиш 80000 сомон. Мардак горе дурӯғ намегӯям, видеоро тамошо ка ҳастай. Ва як магнитофони дига астай бардро дата калонка дора у дар Россия як бародар да пул дар кора барои ма дароиш кард, ма ози рекламаш мекунам бардро ва квартираҳои бепулам ҳастай. Хулоса видеоро тамошо кунен, аму ядона лайки бепула бичқен, чизе фурӯшӣ дошта боше, неми рақамода имо WhatsApp шуда роӣ кунен бардро. Ана кмере мососа видеоро наки то хиша тамошо кунен, тенҷи бад омадаги айда. дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш нашида, дидам ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш ай зону камтар болотар баридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро як ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. Падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро нана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунен. дӯстони азиз, курса гап мезанам. ҳамин курс як соат пас я минут пас али шидан мегира бардро 1000 рубли урусӣ баробар ба 145 сомонӣ ва 81 дирам. ана ки бардро тайёр бошен, навора сар мекунем то охири видеора ёнбош кунен таксарира монда. бардрои хонаи десен заминаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе 1.5 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ ай. соҳиби хона мегӯяд ки срочно хонаи фурӯшӣ дорем, 1.5 сотиқ замин дора, 4 дар хона без ремонт бидай, шаҳри Душанбе, кӯчаи Суҳроб, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, харидорои аниқ занг бизанен, гуфтага бардро нархша 170,000 сомон мега, арзон алиш мешидай. ба урусӣ бардро 1,165,000 рубл мешидай, $15,000. хай ба фикри муқа намешава. касе харидори аниқ ene номрои телефонаш ҳозир занг бизанен, бовар кунед бехтарин хона е. бардрои ҷон мегзарем ба эълони навбатӣ. хушрӯ гӯш кунен, ки аму калонка мегӯен, самбуфер мегӯям, хеле чиза айда бардро хушрӯ гӯш кунен. хоб, магнитофони фурӯши оригиналай, номаш Форманта, қатиш дута калонка дора бардро, ана зури бад мехона, гуфтагиай бас дора, ранги ҳами калонкаҳои туӣ мехонада бардро. касе ки зангира мешава ки байнами ду калонка мардак боре туи табик заронӣ. қарор дорад дар Россия шаҳри Пермда бидай бардро, касе да ғарибиен мефаҳмен, шаҳри Пермда ана қариби автовокзалаш да бидай бардро. нарша 15000 рубл гуфтак бимон, 15000 рубл монда бардро, ба тоҷикӣ қариб 2200 сомон мешидай. хайна номрои телефонаш ҳастай, ҳар душ номерои Россия дайне номрои поёнгиш имо WhatsApp дора бардро, занг бизанен, чизи хубай мардагори. ҳамин музикаро имони зиқ намешайда. хулоса бачаёча видеоро то охиша тамошо ки квартираҳои арзонам ҳастай дар ин видео. мардак боре хушрӯ гӯш кунен. на хонаи фасон чихеле гуфтам дар аввали видео, нархш арзон айда, хушрӯ гӯш кунен бардро. хоб, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ховалин, қишлоқи Чанор. 50 сотиқ замин дора бардро. 50 сотиқ замин, 3 дар хоная веран дора, ремонт шимёнаи овсвет ҳаст, ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ. гирди хонара бардро ба сеткаи нав маҳкам кардагиян. пеши заминаш боғ дора, мақсад дарахтои мевадиҳандаам доштай. дута оғили 10 метра бардро, нархиш 80000 сомон. бовар ки беҳтарин нарх е. 50 сотиқ замин, 3 дар хона, нархиш 80000 сомон. хулоса беплай бардро 548000 рубл мешидай, $7000. агар хато накунем бардро перепутат нашава. номрои телефонаш ҳастай, маълумоти бештара хулоса занг бизанене.
дӯстони азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. касе меҳмонед, подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. Бардуро ана як замини фасон бовар ки нархш беплаи. Замини фиши қарор дорад дар ноҳияи Восед, деҳаи Кафтархона, павороти Савхоз. Айраи калон бардуро 100 метр дурунтарай. 4 сотиқ заминда 4 дар хона рақати калдорш фундаментош рехтагиай. Ов светш бардуро қарибиш да аст. Вақти хонара мекуним, медрои зиндаги кардан мегири, мақсад овш мегзароним, қарибиш да хулоса. Хоб, ҳуҷҷатош 100% гирди заминам бардуро фундаментш рехтагиай, деволи заминам форад мевардори. Ана нархша бардуро ва хӯарои азиз 44000 сомонӣ мега. Соҳиби ҳамин замин гуфтагиай ки ягон астраҷи ай соли 99 боло боша, алиш мекунем. Ягон астраҷи соз бошада, ягон мисол задаги китидаги набоша, ягон та нормални боша, алиш мекадай. Хулоса 44000 сомон ё ба ягон астраҷи ай 99 сол боло алиш мекадай. Хулоса бардуро номерои телефонаш ҳастай, имо WhatsApp ҳама чира дора, харидоро занг бизанем бешухӣ. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи Умари Хаём дабдай бардуро, райони Умари Хаём. касе ай Кӯлобен хай фаҳмидем ки мак ҷора гуфтесам. 5 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ заминиай дар маҳаллаи Умари Хаём, қишлоқи Тиллоӣ, болотар аз мактаби 37. 5 сотиқ замин ду дархона қатъи кайлдораш, ҳаммом дора, гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ. касе харидорем бардуро ба занг бизанед. ҳуҷҷатошам 100% бизай мақсад. нархша 135000 сомон мега. бардуро 925000 рубл мешидай, $12000. хонаи хуб айне ки бардуро харидорои аниқ занг бизанед. гуфтагия беҳуда занг назанед. дӯстони азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза, масъалаи лайкоране ки аётона бироварда бошем бо. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Исор 12 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ хонаҳо коробкаанд. соҳиби хона мегӯяд ки ҳавлӣ дар шаҳри Исор, деҳаи Боғистон 3, собиқ Тула, 4 дархона қатъи кайлдори васеъш бардуро, яъне ки кайлдори калон, 12 сотиқ замин шай, 4 дархона. чӣ хеле гуфтум, касе харидор бошед, савдо мешава. нархша 180000 сомон мега, арзон мекадай. 1,234,000 рубл мешидай, $15900. харидорои аниқ ҳози занг бизанем бешухӣ. бардурои азизам, тамошо кардесен? Бигӯен ки ҳо ака тамошо кардесен, ме давом ште шеринар бигӯен ох ягон чи дастгирӣ кунем, бо мо хеле хирсанд мешем мардак боре. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яххонага дар якум этаж қарор яххонага дар якум этаж қарор дорад, 40 квадратни метр, ноҳияи Фирдавсӣ. дом бардуро навастройкаи хона ремонт кардагӣ. соҳиби хона мегӯяд ки хона тайёрай, ремонт дора, поёни корвон, наздики роҳи калон, назди мактаб. ҳуҷҷатош 100% бардуро. айраи калон я 500 ё 700 метр ана дуртар бидай. касе харидор бошем, бо савдо мешава. нархиш 180000 сомон, урусию долларш дар бар экран навистагиём. бардороиҷон, мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. касе ки ноҳияи Абдураҳмони Ҷомиро намедонад, бардурои пештара номаш Кӯйбешай. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. чӣ хеле гуфтум, яххонага дар дуюм этаж қарор дорад, 25 квадратни метрай. домои пешинаи бардуро. соҳиби квартира гуфтагия ки срочни бояд ҳамин хонаро буфурӯшем, ҳама шароитҳош муҳайёи бардуро дар ҳамин сентри ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бидай, мақсад саддик хеле чизо ҳамаш наздик бидай. бардуро касе харидор бошен, занг бизанен, бо маслиҳат мекунем. гуфтагияй нархша 150000 сомон мега, арзон мешидай. 1,28000 рубл мешидай, $13300. харидорои аниқ занг бизанем. дӯстони азизам, мегзарем ба эълонаки навбатӣ. бардурои хуҷандӣ, лайкора биҷихене ки як бародар комментарда фақат неки менависа аз шаҳри хуҷанда ё худаш ай хуҷанда як ҷое аст ки фақат дастгирӣ мекуна. ҳамин квартира ба хотири ҳам бародарай, мардак горе. квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. яххонага дар якум этаж қарор дорад, 35 квадратни метр, дар 20 микрорайон шай. домои пешина хона ремонт кардагӣ. соҳиби квартира мегӯяд ки ана не углавой, состоянии хороши. ба фикри мурсира ёд гирифтесам да. нархша бардуро ва хӯарои азиз 200,000 сомон, таргават алиш мекадай. номерои телефонуш ҳаст, урусию долларш дар бар экран навистагиём, занг бизаненӣ.
дӯстони азиз, лайкҳоро биҷихен, касе меҳмонен подписатсия кунен ва барои дастгирии кардани мо дар комментария бинависен ки ака беҳтарин видео ягон чи бинависенда. хулоса дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, пештара Қурғонтепа, духонага дар дигим этаж қарор дорад, 45 квадратный метр, домои пешина, хона ремонткардагие. соҳиби квартира мегӯяд ки срочна квартираи фурӯшӣ, ҳамаи шароитош ҳастай, удобства мисол хубай. Дига маълумотоша ба телефон мегирен. Ана кӯчаи Айни 126, кирпичный дом, рӯ парӯи СНГ. нарша 192,000 сомон мега бардуру духонагаи 100% меарзаи 1,316,000 рубл мешда, $17,000. харидори аниқ занг бизанем бардаҷоно. ана ака бардуру мегзарем ба як квартираи беҳтарини дигаи. квартира фши бардуру қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, духонага дар 3 этаж қарор дорад, 41 квадратный метрай. соҳиби квартира мегӯяд ки духонага дар 3 этаж қарор дорад, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, ана 10 микрорайоне бардуру. хона ҳама мисол ҳама шароитош хуб дай. касе харидор бошен ба занг бизанед, илтимос барои интересоват кардан занг назанен гуфтага бардуру. ана чӣ хеле гуфтам, духонага дар шаҳри Кӯлоб, нархиш 200,000 сомон, 1,371,000 рубл мешда, $17,700. харидори аниқ фақат бардаҷоно занг бизанен гуфтагиай. бардурои азиз, мегзарем ба охирон видео. дӯстони азиз, видео тамом шуда ки дӯстони азизи бад хай мисол видеои хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки хона замин квартира мисол шумо да дар кора ма да бинависен комментарияда ҳози ма арзонтар ёфтам барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азиз, ва касе ки то охири видеора қатима чахчах карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 ку бардуру мисол 2-3 камтараям рақами 5 бинависен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо карден. ва касе ки бардуру лайка ҷиқидаги набуд ку аму як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо, барои ҳам чақчақҳои мо биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен, мисол подписатсия кардагӣ нестен ку, форатон ки видеои нави мара якмин шида тамошо кунен, бардур нем подписатсия ку, неми подписатсия нависагиай, унамура биҷиқенен, аму калакончик зангулае ку, унамура да бологиш монен. вақти мо видеои нава дар канал мондем, сразу шумо бо хабар мешавен, медонем видеои нави пачкаи мара бешухӣ тамошо мекунен. хай видеои ма мисол фақат ма ҳаракат мекунам ки хона замин мисол чизе ки шумо да дар кора фақат арзон ша барои шумора реклама кунам. дӯстони азиз, гапаи сусу бисёр намебарем, гапа зиёди бад намекунем. ана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен бардуру саломат бошен, ҳамеша сарбаланд бошен, дасти кама набинен. ва бардуру дар охир дуо мекунем ки касе мисол замин надора, хона надора, квартира надора, худо соҳиби ҳамаи чӣ бишава бардуру. иншолло саломатӣ боша, ҳамаш мешавад. дӯстони азиз, хаяка. дӯстони азиз, хай гуфтум як чи дига да ёдум зада ки имрӯз настрени доштем, кам-кам барои шуморо шӯхӣ карда гап задем да шерои нар. зинда бошен ака бардуру, ана ака хай дига.